аҷиб, ман бисёр чизҳоро омӯхтам. Ман чун каломҳо метавонам нишинам. Ростӣ, на он қадар бисёр, вале худам метавонам. Модарам маро ғилонак меномад. Ман чунон бақувват ҳастам, ки чорпоя истода метавонам. Ва агар ба ман чизе лозим бошад, ман ҳаракат мекунам, ки гава кашида бозичаи дӯстдоштаамро бигирам. Таъми онро низ чашидан аз хотирам намебарояд. ҳама чизро газида, чашида чӣ қадар фораам аст. Оҳ, ин дандонакҳо! муҳаббати ман ба шени модарам тағйир наёфтааст. Вай ҳамин қадар болаззат аст, ки ростӣ, модарам ба ман чизи ғалатӣ медиҳад. Модарам мегӯяд, ки аллакай замони хӯрдани шӯълаҳои сабзавотӣ расидааст. ҳангоме ки ман шӯълаҳоро мечашам, бародарам ва апаам механданд. ман аллакай ҳама касҳоро, ки бо ман зиндагӣ мекунанд, мешиносам. модарҷонамро фарқ карда метавонам. модарҷонам ҳама вақт ба ман дар атроф чӣ шуда истодааст нақл мекунад. садои ӯ, бӯи ӯ. Оҳ, чӣ қадар падарҷонамро интизор ҳастам. вақте ки ӯ мебиёяд, маро ба дастонаш мегираду мо суруд замзама карда рақс мекунем. ман маликаи ӯ будам.